1 сентябри соли 2021 ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон сурат гирифта ду бинои нави таълимӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Ифтитоҳи биноҳои наву замонавӣ боис шуд ки дар донишгоҳ 9 лабораторияи таълимӣ, китобхонаи илмии электронии муосир, толори маҷлисгоҳ барои 600 нафар, инчунин 37 симхона ва 22 утоқи корӣ ташкил гардид. Дар натиҷа шумораи ҷойҳои нишаст дар донишгоҳ ба 7557 адад расонида шуд ки нисбат ба соли 2020 3061 адад зиёд мебошад. дар робита ба ин раисати донишгоҳ ҷиҳати дар моҳи майи соли 2022 доир намудани олимпиадаи ҷумҳуриявӣ байни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар донишгоҳ дар мувофиқа бо Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон чораҷӯӣ намуда истодааст. Барои иштирокчиён чунин ҳавасмандгардонӣ муайян карда мешавад: ҷойи аввал 5000 сомонӣ, ҷойи дуюм 3000 сомонӣ ва ҷойи сеюм 2000 сомонӣ муайян карда шудааст ки аз ҳисоби маблағҳои махсус мукофонида мешавад. тавре масъулини донишгоҳ зимни як нишаст ба намояндагони васоити ахбори оммаи кишвар иброз доштанд, яке аз дастовардҳои муҳиме ки дар ин давра ба даст омад, ин таъсиси факултети муштарак миёни донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ва донишгоҳи давлатии сайёҳӣ ва хизмати Россия мебошад. Лозим ба ёдоварист ки аллакай дар соли таҳсилӣ 2021-2022 қабули довталабон ба факултети муштарак ба роҳ монда шуд. тибқи созишнома муҳассилин 2 сол дар Тоҷикистон ва 2 сол дар Федератсияи Россия таҳсил менамоянд. истиқлолияти давлатӣ имконият фароҳам овард ки дар баробари дигар соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ соҳаи сайёҳӣ низ ба яке аз самтҳои муҳими пешравӣ ва тараққиёти кишвари азизамон гардад. имрӯз рушди соҳаи сайёҳӣ яке аз самтҳои афзалиятноки пешравии ҷомеа ва муаррифгари имконот ва захираҳои туристии кишвар дар арсаи ҷаҳон маҳсуб меёбад ки ин бахши афзалиятнок дар донишгоҳ хуб ба назар мерасад. албатта имрӯз мутахассисон ва он донишҷӯёне ки дар риштаи сайёҳӣ таҳсил мекунанд, он мутахассисоне ки фаъолият мекунанд, моро зарурат пеш омадааст ки барои омода кардани мутахассисони сатҳи байналмилалӣ тамоми имкониятҳоро истифода барем, зеро ки имрӯз фаъолияти сайёҳӣ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ нишон медиҳад ки мутахассисон албатта бо забонҳои хориҷӣ бевосита бо забонҳои англисӣ ва русӣ озодона ҳарф зананд ва ин мутахассисон албатта дорои малакаи хуби яъне роҳбаладӣ дошта бошанд то ин ки тавонанд тамоми имкониятҳои ҷумҳурии Тоҷикистони азизро ба хориҷиён яъне ба шаҳрвандони хориҷӣ бе ягон мамонеат бе ягон мушкилӣ ба онҳо нишон дода тавонанд. бо мақсади омодасозии кадрҳои баландихтисос барои соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ бо дар назардошти иқтидор ва рушди минтақаҳои мамлакат имрӯзҳо филиалҳои донишгоҳ дар вилоятҳои Хатлон ва Суғд фаъолият доранд. иброҳими Неъмат, Назарзода Суҳроб, Ҷаҳоннамо, Хабар.